салом бинандагони хабартиҷӣ. Як хабари хуш дорем, ки аз сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон, посолствои Тоҷикистон, раиси посолства имрӯз гуфт кӣ меравад, чанд кас меравад, чӣ хел меравад. Имомуддин Сатторов дар суҳбат гуфт, ки садҳо шаҳрванди кишвар аз сафорат дар баргаштан ба ватан мусоидат хостанд. Албатта дар муҳлати кӯтоҳ мо ҳамаи хоҳишмандонро интиқол дода наметавонем. Нахустин парвози махсус барои нафаронест, ки чуноне ки ВУХ Тоҷикистон таъкид кардааст, сахт эҳтиёҷ доранд ва дигар интизор шуда наметавонанд, қайд мекунад сафир. Дигар ҷанбаҳои масъала ва рӯзи парвоз аз иҷозати мақомоти Русия ба ин парвоз вобаста аст, афзуд Сатторов. Ба гуфтаи ҷаноби сафир, ҳамаи нафароне, ки аз Русия ба Тоҷикистон бармегарданд, ба карантина фаро гирифта мешаванд ва аз ташхиси коронавирус мегузаранд. Ӯ изҳори умедворӣ кард, ки дар робита бо вазъи коронавирус дар Тоҷикистон ва Русия парвозҳои маълумӣ ва ба наздикӣ аз сар гирифта мешаванд. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. Шуморо худо нигаҳбон бошад. Дар куҷое набошед, касал нашавед ва худатонро эҳтиёт кунед.